بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Ассалому алейкум дӯстони азиз, дубора ба авиакасса проспект мир омадем. Амон касае ки бародар Таҷмуслим ба шумо тавсия медиҳад. Ин бошад бародари мо Шодиёр аст. Хуб асти бародар? Тинҷӣ? Ассалому алейкум. Шукран омадака. Шодиёр, гап бисёр аст дар интернет ки билетҳо хело арзон шуданд. Шумо дар ин масъала чӣ гуфтанӣ ҳастед? Бале ка билетҳо нисбати 3-4 ҳафтаи охир хело арзон шуданд. Саволи дуюм ин аст ки бисёр шикоят аст. Савол не аниқтараш. Амин шикоят бисёр аст ки шумо авиакасса проспект мира ба зангҳо ҷавоб намедиҳад сари вақт. Ин чӣ аст? Дуюмаш ҳамин аст ки дар 24 соате ки мо кор мекунем ҳамаи вхадиаши зангҳоро ҷавоб дода наметавонем. Хубтар мешуд дар WhatsApp нависам. Дар WhatsApp ҳам агар конкретӣ нависам хубтар. Мисол ака салому алейкум дар числаи 20 ба мо Москва Душанбе даргор. Ё Москва Куллуб, ё Москва Хуҷанд. Бале. Не ин ки ака беҳтарин пешниҳоди хуб. Билет чанд сум? Ёк дигар Ака савол мумкина насамдел дар ҳақиқат бисёр аст чунин. Ва сеюм савол амин аст ки оё Шодиёр ба шумо ҳам шикоятҳо ҳаст аз нафарҳое ки билет мехоҳанд аз кассаҳои майдачайда ва аэропорт мераванд ки ӯ билет нева ҳамаги як коғаз аст ҳамин қати халос. Бале ка ин шикоятҳо дар як рӯз набошад ягон 5-6 нафар шикоят мекунанд, чунки бисёр касое ҳастанд ки агар билет 10,000 бошад билето 5,000 гуфта мефурӯшанд, аммо дар ягон баъза вай билет ҷойгир шудаги нест. Аз ҳамин ҳисоб бисёр рихе мардумо фиреб карда истоданд. Ин чизам аст ба назар мерасад. Ташаккур зиёд Шодиёр ҷон, худо хоҳад мо бо шумо будем бора навор мекунем. Ин навор буд барои бачаҳое ки обуначиҳои шабакаи Таҷмуслим ҳастанд. Нағз монед.